дар бузургтарин шаҳрҳои суғд аксари марказҳои гармидиҳӣ аз кор монда валангор шудаанд. дар хатлон барои артиши тоҷикистон мутахассис омода месозанд. вакилони парлумони аврупо ба тарафдории таъсиси трибунал алайҳи Путин ва муттаҳидонаш рай доданд. эрон эълон кард, ки заминҳои ғасбшудаи Украина аз ҷониби Русияро ҳамчун замини Русия эътироф намекунад. дар калонтарин шаҳрҳои шимоли Тоҷикистон, дар Хуҷанду Бӯстон, Гулистон, Исфараву Конибодон ва Панҷакенту Истарафшан, бузургтарин шаҳрҳои суғд, марказҳои гармидиҳӣ, ки замоне дар фасли сармо барои хонаҳои сокинон гармӣ мерасониданд, ҳама аз кор монда валангор шудаанд. Сокинон мегӯянд, масъулони идораи барқрасонӣ аз онҳо даъват доранд, ки барқро сарфакорона истифода баранд, дар ҳоле ки ягона василаи гарм кардани хонаҳои бисёр ошёна дар сармо асбобу таҷҳизотҳои маҳсуб мешаванд, ки бо нерӯи барқ кор мекунанд. ба хабаргузории Спутник Тоҷикистон, Моминхоҷа Ваҳҳобов, сардори идораи корхонаи фаръии шабакаи гармидиҳӣ, корхонаи воҳиди давлатии хоҷагӣ, манзилию коммуналӣ дар шаҳри Хуҷанд, сабаби аз кор боз мондани декхонаҳои гармидиҳиро дар қатъ шудани интиқоли гази табиӣ аз Ӯзбекистон замони Ислом Каримов гуфтааст. ба таъкиди Ваҳҳобов, ҳоло аз 28 декхонае, ки дар замони шӯравӣ дар шаҳри Хуҷанд кор мекард, танҳо 3-4 адади он дар таваллудхонаи шаҳри Хуҷанд ва шифохонаҳои ин шаҳр фаъоланд. дар чандин мактабҳои Хуҷанд низ аксар чунин декхонаҳо кор намекунанд ва маъмулан симхонаҳо аз ҳисоби печ ва ё бухориҳо тавассути ҳезум ва ангишт гарм карда мешаванд. Бояд гуфт, танҳо дар шаҳри Душанбе маркази гармидиҳӣ фаъол буда, дар фасли сармо ба сокинони биноҳои ошёнадор хизмат мерасонанд. дар дигар шаҳрҳои бузурги кишвар чунин системаи гармидиҳанда то ҳанӯз кор намекунад. шароити мардуми шаҳрнишини Тоҷикистон бадтар аз солҳои 90-уми асри гузашта аст. дар хатлон аз ҳисоби навъаскарон барои артиш мутахассисони самтҳои гуногун, аз ҷумла ошпаз, тракторчӣ, барқчӣ, кафшергар ва сартарошро омода месозанд. созмони ҷамъияти мададгори мудофиа дар вилояти Хатлон давраҳои омӯзишии кӯтоҳмуддати ронандагиро барои навъаскарони мавсими баҳории даъват ташкил кардааст. ба иттилои ин ниҳод айни ҳол беш аз 70 дархост аз ҷониби ҷавонон ворид шудааст. давраи омӯзиш то 3 моҳро фаро гирифта, ихтиёрон ба таври амалӣ ва таҷрибавӣ таълим мегиранд. дар Хатлон раёсати агентии меҳнат ва шуғли аҳолӣ дар вилоят, раисони шаҳру ноҳияҳо вазифадор шуданд, ки барои накам аз 5% шумораи умумии даъватшудагон ба хизмати аскарӣ бояд курсҳои кӯтоҳмуддати ошпаз, тракторчӣ, барқчӣ, кафшергар ва дигар ихтисосҳои барои қувваҳои мусаллаҳ зарурро ташкил намоянд. рӯзи панҷшанбеи 19 январ парлумони Аврупо қатнома дар бораи таъсиси додгоҳи вижаи байналмилалӣ барои таъқиби раҳбарияти сиёсӣ ва низомии Русия ва муттаҳидонашро тасвиб кард. тавре дар паёме, ки дар сомонаи парлумони Аврупо омадааст, аз ин пешниҳод 472 вакил пуштибонӣ карда, 19 нафар мухолиф ва 33 нафар бетараф монданд. шарти асосӣ ин аст, ки додгоҳ бояд салоҳияти таъқиби Владимир Путин, раҳбарияти сиёсӣ ва низомии Федератсияи Русияро дошта бошад. инчунин Александр Лукашенко раҳбарияти Беларусро ҳамчун сарвари давлате, ки Русия бо дастгирии он зидди Украина амалиёти низомӣ анҷом медиҳад, бояд таъқиб шавад. қайд карда мешавад, ки таъсиси трибунал холигии адолати суди байналмилалии ҷиноиро пур мекунад ва фаъолияти додгоҳи байналмилалии ҷиноиро, ки феълан наметавонад амали Русия ва Украинаро тафтиш кунад, пурратар мекунад. ҳамчунин ба элитаи сиёсӣ ва тиҷоратии Русия возеҳу равшан хоҳад кард, ки барои Федератсияи Русия таҳти роҳбарии Путин бозгашт ба кори маъмулӣ бо Ғарб ғайриимкон аст. эрон заминҳои ғасбшудаи Украина аз ҷониби Русияро ҳамчун замини Русия эътироф намекунад. дар ин бора Ҳусейн Амир Абдуллоҳиён, вазири умури хориҷии Эрон, дар мусоҳиба бо шабакаи телевизионии Туркия ТРТ World изҳорот дод. таври пойгоҳи хабарии Медуза хабар медиҳад, Абдуллоҳиён гуфтааст: мо соҳибихтиёрӣ ва тамомияти арзии кишварҳоро дар чаҳорчӯби қонунҳои байналмилалӣ эътироф мекунем ва ба ин далел сарфи назар аз равобити аълои Теҳрон ва Москав ҷудоии Крим аз Украинаро эътироф накардаем.
мо ҷудошавии Луганск ва Донецк аз Украинаро эътироф нахоҳем кард. Русия Кримро соли 2014 ғасб кард. Дар соли 2022 дар ҷараёни ҳамла ба Украин мақомоти Русия аз ғасби вилоятҳои Донецк, Луганск, Запорожье ва Херсони Украина хабар доданд. Киев мӯътақид аст, ки қаламравҳои таҳти контроли Русия муваққатан ишғол шуданд ва ҳатман онҳоро ба қаламраваш бармегардонад.